салом дӯстон, аввалтар аз ҳама таваҷҷӯҳи шуморо ба чанд рақобати ҷолиби чемпионатҳои аврупоӣ равон мекунем. Бозии асосии шаби гузашта дар Англия баргузор шуд. Дар он ҷо дастаҳои Арсенал ва Ливерпул вориди рақобат шуда, яке барои нигоҳ доштани пешсафӣ, дуюмин ба хотири бартараф кардани мушкилию буҳрони худ рӯи майдон омада буд. Арсенал дар остонаи баргаштан ба гузаштаи худ, ки як дастаи бузург буд, қарор дорад. Ливерпул бошад то ин дам аз қудратҳои асосии футболи аврупоӣ ба ҳисоб мерафт. Мо каме баъдтар дар бораи ин бозӣ ва дигар рақобатҳои асосӣ гап мезанем. Танҳо баъди он ки шумо ин видеоро лайк мезанед ва ба канал обуна шудан ҳам он қадар вақти зиёдатонро намегирад. Дӯстон, Евроҷумҳо боз ба хонаи мо шумо баргашта бозиҳои шавқоваро нишон хоҳад дод. Милан кӯшиш мекунад ки баъди мағлуб шудан дар Лондон аз Челси бо ҳисоби 3-0 қасдиашро гирад. Шахтёр ҳамаи қувваи худро сарф мекунад то ин ки аз Реал хол ба даст орад. Барселона дар Камп-Ноу Интерро пешроз мегирад ки ҳаққи мағлуб шуданро надорад. Ҳамаи рақобатҳоро шумо метавонед бо дӯстони мо аз 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 1200 сомонӣ бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мо дар бозии марказии даври навбатии Премьер-лига ду Арсенали гуногунро дидем. Якум он тиме ки бозиро пурра идора мекард ва дуввум он Арсенале ки контроли бозиро пурра ба рақиб дода хеле ақибнишинӣ кард. Артета канори заифи Ливерпул, яъне тарафи ростро барои ҳамлаи ҳамешагӣ интихоб кард. Клоп барои рафъи ин душворӣ ҳатто худи футболбози ин мавқеъ ва схемаи ҷойгиршавиро иваз кард ва аммо тартиби 4-4 барои чунин бозиҳои бузург хеле хом баромад. Ливерпул ду маротиба ҳисобро баробар кард. Сараввал ба голи Мартинелли ҳамлагари уругваи Дарвин Нюнес ҷавоб гардонд. Пас он дар охири нимаи якум Сака ҳисобро ба нафъи Арсенал афзун кард. Дар нимаи дуввум Фирмино боз тавонист бозиро баробар кунад. Бори сеюм шогирдони клуб ба голи Сака ҷавоб дода натавонистанд. Арсенал пас аз 10 давр дар зинаи якум аст. нишонаҳои дастаи бузург дар Лондон дида мешавад, вале то ҳол Арсеналро ба пуррагӣ бузург гуфта намешавад. Бозии дигар дар Гудисон парк бо иштироки Эвертон ва Манчестер Юнайтед сурат гирифт. Алекс Ивоби бо зарбаи нишонрас дарвозаи Дехеяро рахна кард. Ба голи ӯ манчестериҳо пас аз 10 дақиқа бо шарофати Антони ҷавоб гардонданд. Криштиано ки дар бозии шашум паёпай дар ҳайати захиравӣ монд, дар дақиқаи 29 ба ҷои Марсиал ба майдон омад. Дар дақиқаи 44 бошад Криштиано голи якуми худро дар мавсими ҷории Премьер-лига зад. Ин гол дар футболи клубӣ барои Роналдо 700 аст. 450 гол дар Реал, 144 дар МЮ, 101 дар Юве ва 5 гол дар Спортинг. Манчестер Юнайтед бо ин ғалаба ба зинаи панҷум боло рафт. Дар Италия дастаи пешсаф Наполи голҳоро қопча зада истодааст. Ин навбат рақибашон Кроминезе буд ки ба дарвозаи ин тим неаполитянҳо 4 гол зада бо ҳисоби 4-1 дастболо шуданд. Дар Испания таваҷҷӯҳ ба бозии Барселона ва Селта бештар равон шуд. Ягона голи Педри дар дақиқаи 17 тақдири бозиро ҳал кард. Дар дохили кишвар шогирдони Хави муборизаро сахттар мекунанд. Дар рақобати Реал Сосидад ва Виларреал дастаи Сосидад бо ҳисоби минималӣ дастболо шуд. Мендес ғалабаи Сосидадҳоро таъмин кард. Реал Мадрид ва Ювентус дар Украина як футболбозро таги чашм карданд ва ҳарду талош хоҳанд кард ки ӯро ба ҳаят ҷалб кунанд. Реал кайҳост ки бозингарони ҷавонро мехарад ва ба футболбозони қимат таваҷҷӯҳи камтар дорад. Ювентус ҳам ният кардааст ки сиёсати трансферии худро ба пуррагӣ иваз карда, диққати пурраи худро ба футболбозони ҷавон ва ояндадор равон кунад. Бозигаре ки айни ҳол Юве оварданӣ аст, нимҳиматгари дастаи Шахтёр Михаил Мудрик мебошад. Рақиби туриниҳо дар бозори трансферӣ дастаи Реал Мадрид шуда метавонад. Мадридиҳо ҳам хоҳиши харидани ин футболбозро баён карданд. Мудрик дастпарвари клуби футболи Шахтёр мебошад. Қарордоди кунунии ӯ то соли 2026 амал мекунад. ғайре аз ин ду дастае ки гуфтем, ҳамчун клубҳои ПСЖ ва Арсенал ҳам ба Михаил Мудрик таваҷҷӯҳи хоса равон карданд. Онҳо қаблан скаутони худро барои тамошои бозии нимҳиматгар равон карда буданд. Дар мавсими ҷорӣ Мудрик дар ҳамаи мусобиқаҳо 7 бозӣ гузаронда 2 гол задааст. Яке аз дифогароне ки зери роҳбарии Эрик тен Хаг дар дастаи Манчестер Юнайтед ҷой гирифт, Диего Далот ба ҳисоб меравад. Дифогари португалӣ ҳам дар хатти ҳимоя устувор аст ва ҳамчунин дар хатти ҳамла ҳам пайваста кӯмакрасони ҳамдастагони худ мебошад. Барои мисол, агар бозии охирони МЮ-ро ба назар гирем, дар рақобат бо Эвертон яке аз беҳтаринҳо маҳз ҳимоятгари португалӣ буд. Ӯ бо чунин бозиҳояш диққати клубҳои дигарро берун аз Англия ба худ кашидааст. Яке аз дастаҳои фаъолтарин Барселона ба ҳисоб меравад. Каталониё дар канори рост футболбозони хуб доранд, аммо гапи матраъ он аст ки ҳамаи онҳо якбора осеб бардоштаанд.
вақт нишон дод ки ҳамаи бозингарони канории барса осебпазир ҳастанд. Далот бошад худро футболбози хеле мустаҳкам дар ин масъала нишон дод. Каталониё ният карданд ки аллакай дар равзанаи трансферии зимистона футболбози португалиро ба сафи худ ҷалб кунанд. Қарордоди Диего бо Манчестер Юнайтед тобистони оянда ба анҷом мерасад. Айни ҳол дар бораи шартномаи нав бо ӯ сухан намеравад, вале Тенхак барои нигоҳ доштани ӯ чораҳои зарурӣ хоҳад андешид агар Далот то зимистон аз боварии мутахассиси нидерландӣ набарояд. ҳамаи ғаму андӯҳ ва мушкилиҳои Гризман дар Атлетико ба анҷом расиданд. Дигар ӯ танҳо баъд аз дақиқаи 60 неӯ ҳар вақте ки хост ё худ мураббӣ иҷозат дод ба майдон меояд. Бозӣ бар муқобили Жирона нишон дод ки Атлетико ба Гризман ниёз дорад ва ӯ бояд дар ҳайати асосӣ бозӣ намояд. Гап сари таъсири бузурги Гризман ба бозӣ меравад ки бо чашмони нимкушода метавон онро мушоҳида кард. Атлетико ва Барселона ба қарори муайян омаданд ки аз он ҳарду ҷониб бурд мекунанд. Бештар албатта мадридиё бурд хоҳанд кард. Барселона рози шуд ки нархи фурӯхтани Гризманро арзон кунад. Аз 40 миллион арзиш ба 20 миллион ҷамъи бонусо арзон шуд. Дар маҷмӯъ Атлетико барои харидории Антуан 24 миллион евро сарф кард. бурди Атлетико дар ҳамин арзон кардани нарх аст. Мадридиё бо роҳи ифлос ба чунин натиҷа расиданд. ман дар бораи ҳамон дақиқаҳои Гризман гуфта истодам ки Атлетико барои пур нашудани онҳо бозингари фаронсавиро танҳо пас аз дақиқаи 60 ба майдон меовард. Акнун Гризман метавонад бемалол аз дақиқаҳои 1 ба майдон ояд. Тибқи маълумоту Антуан бо Мадридиё то соли 2026 ё 2027 қарордод имзо карда маошаш 30% кам мешавад. худи Гризман барои баргаштан ба Атлетико ҳамаи корро кард. 30% ин аввалин камкунии музди меҳнати Гризи набуда, қаблан ҳам маоши ӯ бурида шуд. Акнун Гризман дар Атлетико 7-8 миллион евроро тоза дар як сол ба даст меорад. бурди Барселона дар он аст ки каталониҳо аз маоши калони Гризман халос шуданд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнождаро аз ёд набароред. бо шумо мисли равақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.